яъне дар Федератсияи Русия Ленинград мара депортатсия кардагӣ. Аэропорт равон тақрибан 2 ҳафта зиёд шудагие ки салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. ба муҳоҷироне тааллуқ дорад ки дар паспортҳои худшон печатҳои фалшивӣ мезананд. Дар ин мавзӯъ ҳозир рейд ташкил кардесиям бигем, хато намекунем. Бо диққат гӯш кунед. Ягон нафаре ки бихоҳад аз хидма онлайн консултатсия бигирад, яъне саволу ҷавобҳои ҳуқуқӣ, рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран меброяд, дар ҳамҷо бинависонем, суҳбат мекунем. Боздошти 2 муҳоҷири тоҷик дар Ленинград. Аз муҳоҷирон пул гирифта муҳри убури сарҳад мезаданд. Кормандони мақомоти тафтишотӣ ва хадамоти назорати сарҳадӣ дар Ленинград 2 муҳоҷири тоҷикро бо иттиҳоми ташкил намудани муҳоҷирати ғайриқонунӣ боздошт карданд. баъди ин дар Ленинград рейдҳои тафтишотӣ барои шиносномаҳои хориҷие ки муҳри нобакорӣ доранд ташкил карда шуд. яъне дар Федератсияи Русия Ленинград 2 нафареро дастгир карданд ки барои дар паспортҳо печати фалшивӣ задан кору фаъолият мекарданд. Мисол яхе нафарҳое ҳастанд ки границано рафта дар паспорт бигем печати фалшивӣ мезананд ва дальши бо кору фаъолият кардан мегиранд. ҳар нафаре ки ба ин гуна кирдорҳо даст мезананд, мисол дар паспортҳо печати фалшивӣ мезананд, аз граница набромада, нисбати ҳамон гуна нафарҳое ки ба ин кирдорҳо машғул мебошанд то 10 миллион рубли русӣ ҷарима таъин кардагӣ аст. яъне ки уголовни дела мешавад дар Федератсияи Русия. шиносномаҳоро тафтиш мекунанд ва ҳар як печате ки дар шиносномаҳо ҳастанд, мисол дар ба задани зада проверка мекунанд ки оё дар ҳақиқат шумо мисол Қазоқистон граница рафтагӣ ҳастен ё ин ки не. ва ҳар нафаре ки дар паспорташ печати фалшивӣ мезанад, болои ӯ одамам проблема шиданаш мумкин аст. ба ҳамин хотир бародарои азиз, бо эҳтиёт бошен, чунки печати фалшивӣ дар паспорт задан ин маънои ӯро дорад ки ғайриқонунӣ марзи Федератсияи Русияро убур кардан ба ҳисоб меравад. ва барои ғайриқонунӣ марза убур кардан агар тибқи қонунгузории Русия ба назар бигирем, то 9 моҳ метавонанд ки аз озодӣ маҳрум бикунанд ё ки метавонанд аз 400 000 рубл то 600 000 рубл ҷарима таъин мекунанд. ва ҳамин хотир бародарои азиз ва гиромӣ қадр, дар ҳар куҷое ки ҳастен қонунгузориро хуб риоя бикунед. мисол вақте ки ҳамун сроки мигратсиони картаи шумо ё ки ҳуҷҷатҳои шумо ба охир мерасад, ҳамун печати Қазоқистоне ки дар паспортон задание, аз ҳама хубаш ки бе ягон риск, бе ягон мушкилӣ ба ҳамун граница бирен сафар бикунед. як рӯз 2 рӯз вақтон меравад, лекин қонунӣ мешавад. граница мегзарен, аз сари нав печат мезанед дар паспорт. камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо границаи Қазоқистон рафтан бихоҳед, барои аз нав кардани документҳои худтон рақамошон меброянд, занг бизанед, аз номи мо суҳбат кунед, бо хушрӯтар кӯмактон мекунанд. Фарҳод нависондай: акаҷон худованд нигаҳбонтон бошад. пешравитона хоҳонем. зиндаву сарбаланд бошӣ бародари азиз. Самира нависондай: ассалому алайкум. гражданини Россия бошӣ. мешава Америка рафта. бале, шаҳрвандии ки ҷойра ки дошта бошем мешава. мисол бо тариқи мақсади гап агар ки двойной гражданство доштана дар назар дошта бошем, барои шумо бе визаву бе ягон чи осон рафтан имконият нестад. вақте ки танҳо яктарафа шаҳрвандии Россияро дошта бошад, агар метавонанд ки баъд дар учен мисол бе виза сафар бикунанд. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаҷон. мара депортатсия кардагӣ. аэропорт равон диққат намекунанд. уже 1 моҳ гузашт. баъди соли нав мерам. баъд аз Федератсияи Россия дар назар дошта бошем биромадана, мисоли гап дар ба задани меброя, мумкин аст ки пурсупосон кунанд ба чӣ хотир шумо дар вақташ набиромадем. агар ки аз Тоҷикистон дар назар дошта бошем, депортатсия шидагӣ бошем, то ҳамун вақтере ки муҳлати запрет на въезди шумо ба охир нарасад, шумо наметавонед сафар кунед ба Россия. Қурбонов нависондай: ассалому алайкум Сормо. одамоне ки дар рӯйхати сиёҳанд, паспорт ва загранпаспортро сурат ва печат даромад баромадро ҷамъ кардесанд. ҳамин барои чӣ бошад мефаҳмодем. пешакӣ раҳмат. агар дар назар дошта бошем ки аз шӯъбаҳои милитсия мисол ба хонаҳоро ягон справкароӣ кардесиян, чандин нафарҳои суханҳоро нависонданд, ин ба манфиати шумо мебошад. яъне шумо мушкиле ки дорен, даъватнома рӯй мекунанд барои шумо ки омада ҳамин мушкилиҳои худтона ҳал бикунед. Борон нависондай:
салом акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шудагӣ ҳаст, дар аэропортҳо ғам наметиҳанд. қариб ки ҳар рӯз дар ҳамин бора гап мезанем бародарои азиз. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тақрибан 2 ҳафта зиёд шудагие ки ба анҷом расидагие. яъне даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ имсол пеш аз муҳлаташ ба охир расид, нақша пурра ба анҷом расидагие. Исмоилов нависонда: акаи Сорбон, ассалому алайкум. ин гапу хабарҳо барои мигрантҳо меравад, барои кор магазин, таксӣ ва ғайра, яъне инсонҳое ки двойное гражданство доранд. барои онҳо ягон дахл надорад. Не, мо дина дар видеои динагимон гуфтем ки ҳар маҳдудиятҳое ки барои шаҳрвандони хориҷӣ ворид мешавад, барои манъ кардани корҳо дар Федератсияи Русия, нафарое ки паспорти российскӣ доранд ба он нафарҳо тааллуқ надорад. Раҳман нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. бори дуюм аст ки менависам, илтимос ҷавоб диҳед. бисёр ҳамин суоли моро ҷавоб диҳед. ба воситаи трудовой договор патенти нав супоридам, яъне продлит кардам. баъди гузаштан камтар аз 20 рӯз ба ман смс омад ки патенти шумо омода аст. ман худи имрӯз барои гирифтани патенти омодашуда рафтам. вақте ки навбат ба ман расид, гуфтанд ки аз они шумо рад карда шуд ва ба ман коғазеро доданд ки имзо кунам. имзо кардам. пурсидам ки мушкилӣ дар чист. гуфтанд ки ту 2 маротиба ҷарима шудаӣ. аз боиси ҳамин ҳуҷҷатҳои супоридаи ман рад карда шуд ва ба ман патент надоданд. акаи Сорбон, бигӯед, агар ман сарҳадро гузарам, метавонам патенти нав гирам? хоҳиш мекунам. бародари азиз, вақте ки патенти шуморо просто отказ кардагӣ бошанд, аннулировать кардагӣ набошанд, бале, баъди гузаштани сарҳад бо асари нав метавонед ки аввал ҷаримаҳои будагиро пардохт кунед ва баъдан патент мусупоред. агар ки патенти шуморо аннулировать кардагӣ бошанд, сарҳадам ки гузаштед, мутаассифона наметавонед патент бигиред. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. дар аэропортҳо ҳозирам рейд боша ё ин ки не? бале, дар фурудгоҳҳои Федератсияи Русия то айни ҳол рейдҳо вуҷуд доранд, рейдҳо идома доранд. боз тафтиши иловагӣ ташкил шудагиаш хеле ки медонем аз рӯзи 1 декабр барои нафарҳое ки махсус ному фамилия иваз карда ба Федератсияи Русия бо роҳи ғайриқонунӣ ворид шидани мешаванд. тамошобинони азиз ва гиромӣ хадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар бошад, дар комментария бинависонед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.